من خودم گرفتم همین کارا کردم ایشا 100 کیلومتر خستم اومدم ایشا غرم خستم اومدم 4300 تا лайк қати ҷои якума гирифт ва кадом трекода лайк монди ина во меган хитам ай ғарм ина братанам ай ғарм то хеш тавар қидиш дадам салом алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи лайк ҳафта яъне ҳозир ман камтарак шумода ду маълумот метавонам дар бораи барнома ва баъд акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемории пӯсти бадан доред ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қади худро баланд кунед ҳама ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтам бо маҳсулотҳои соф савдо дастсафка дар шаҳри москва ва санкт петербург муддати 24 соат барои дигар шаҳрҳо бошад дастсафка 3 рӯз мебошад аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад барои харидорӣ намудан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед бибинем чӣ гап мешавад лайк ҳафта и аналоги барномаи реп ҳафта ине ки герои лайк ҳафта и мухлис худша яъне шахсе ки дар сайти рептиҷе регистратсия мекунад ва дар уҷа трекода лайк мемона вай соҳиби 500 400 300 200 100 сомон мешавад яъне якум ҷо то панҷум ҷора ва имрӯз бо хушбахтона якум лайк ҳафтаи мо тамом шид ва ғолиби лайк ҳафтаи гузаштаи мо бародармон ҷовидон буд ҷовидон ки 4300 та лайк қати ҷои якума гирифт ва биё пешакам ҷои асосиша кунем сумшаптем набраҷон 500 сомонӣ ҷа 20 сумай 500 сумай бо фикр накунем гирифти 20 сумай гирифти камш додӣ иҷа 500 сомонӣ барои чи ай бо мегум мужик дромад дар сайти рептиҷаи регистратсия кард ва кадом трекода лайк монди ҳамин трекои нав ё ки фарқ надошт видео буди то батл сол буд 2016 18 поиска истифода мебурдӣ ё ки чӣ буд ишо поискам истифода мебурдам خیلی آدیو می‌درامد یا ویدیو می‌درامد خیلی پدریات آسان‌تر بود خیلی می‌درامد لایک می‌دی می‌درامد لایک می‌دی حالا بعد حاضر یک مینوس دیگه دیگه که می‌درامد لایک می‌دی 15 سمجداد نکی بعد لایک می‌دی اول خیلی نبود برای همون آسان‌تر بود هفته یکم بود آسان بود هفته دیم داوجه واسه اصلا 30 لایک داری چند تا لایک داری از این هفته نمیگیره لیک چخیلای همین یگان ریک از تو می‌دونی تو بسیارتر میدونین لایک ҳафтара چه майма برای که من لایک نمونم من 4000 لایک بمونم که من یک خوبچه آپت میگیرم یعنی تو چی مرا مصلحت میکنی چی باید کنم با که чтобы شرایطی با لایکمانی تو آسان شود و با طرف вдохновение بسیارتر شود کیف لایکمانی بخیزه چی باید کرد مثلا چی ریکامنداtsiya میکنی همین دیدگیت 4800 لایک موندی چی را فهمیدی که ما نادرست کردگیمش همش ما правильно فهمیدیم که همش فهمو بود شب یگان چیز دیگه نیست یگان چیز نادرست ما نکردیم یگان چیز نبود همش правильно بودی مدر لایک خالده گفتم میموندی ابراد حسابش میکردی که مونی یا خیلیش میگن میمونم حسابش نمیکنه چه میگم ما 4 اینم خیلی حساب میکنم که 10 تا میمونم 10 تا میبینم و گذشتگی автоматик وقتی که این لایک مونده بود چی نبود شاچیکا نشون نمیداد اگر تا پنجم جوره نباشی کو تو دیگه نمیدونستی که چند تا لایک موندگی و بسیاری شکایت کردن در پایان پروفیل گرفته موندهمش لایک در اونجا نشون میده که همین هفته چند تا لایک موندگی بسیاری ممکن نفهمم برای چی ما همین کارا کردیم من خودم میگم برای چی کردیم رپ تاجیکی ای مخلص زویسی میای اشتو مخلصا را بیارم من باید رپرای را بیارم که با مخلص دارن из-за того что ки у реперо уже YouTube доран контрактҳо доран ман воро ба пули майда оварда наметавонам ва барои ҳамон лайк ҳафтара придумат кардам ки че майда у реперо додан ман лучше ҳамон мухлис дар мусма бутам ва хитиш меоя а вақте ки вай омад у репер бухоҳӣ нахоҳӣ меоя ба мо мегим хайр наёбра мақсадмон ин намебуд ва барои ҳамин ин якум ҳафта тестовиай чизеро ки мо ажда дорем вай нашидесай но ин чизам ба як моҳ ду моҳ намешава лек ҳамин қашан мегӯм ки ҳозираш да зарар дидестем мо барои ки ҳар ҳафта ҳам реп ҳафтада ҳам лайк ҳафтада як нимазори 3000 сомон аз худ дорем як моҳ да 12000 мешава мумкин ҳам сибистои мислаш максимум 500 ё 400 доллар биёра но ин оянда дора яъне мо чанд қае ки мухлис да бисёр сум ҷудо мекунем шароит ҷудо мекунем ҳамон қадар соҳаи реп интерес мешавад чунки агар ки тамошобӣ набошад пул нест агар ки пул набошад реп ҳичие
барои лайк мондан ҳар ҳафта 1500 сомонӣ дар сайти RepTJ ба 5 нафаре ки дар як ҳафта аз ҳама бисёр лайк мемонад дода мешавад. Ба ҷои якум 500 сомонӣ, ба ҷои дуюм 400 сомонӣ, ба ҷои сеюм 300 сомонӣ, ба ҷои чорум 200 сомонӣ ва ба ҷои панҷум 100 сомонӣ. Лайкҳоро бояд дар сайти RepTJ гузоред, яъне дар сайти RepTJ худро регистратсия мекунед ва ба трекҳои дар сайти RepTJ буда лайк мегузоред. Рӯйхати лайк ҳафтаро метавонед дар саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас намоед. Ҳамчунон реперон низ метавонанд дар сайти RepTJ ҳар ҳафта 1500 сомонӣ кор kunand. Чӣ тавр? Онҳо низ худро дар сайти RepTJ регистратсия мекунанд ва дар сайти RepTJ репи худро дохил мекунанд ва дар муддати як ҳафта 5 треки аз ҳама бисёр лайк гирифта соҳиби 500, 400, 300, 200 ва 100 сомонӣ мешавад. Рӯйхати реп ҳафтаро низ аз саҳифаи тренди сайти RepTJ дастрас кардан мумкин аст. ҳар ҳафта соҳиби 3000 сомон реперон ва мухлисони репи тоҷик мешаванд. Бо сайти rep.tj бошед. Чӣ гуфтани мисол мақта якум бора дистам ва мумкин бисёриҳо хиёл кунанд ки ту ягон брата нимаи ва ман тура гирифтам лайкота накрутка кардам. Ман худам гирифтам ҳамин кора кардам, ишо 100 километр хестам омадам. Ишо айғарм хестам омадам. Ина во меган хитам айғарм, ина братанам айғарм. Ҳоласи пастайтим кард. Ман ашоди чиз намегӯм ака. Ашод барои шинохтан ман барои ягон бо қатиқта воқ нахӯрдам. Як мақта намешнам не ки ғарм гуфти ва шумо меган ки хештавори худаш дадам. Хел набуд ака. Пальбом хештавори асадаҷа. Ваалам кадаги. Бачаҳако оли бо 4 ҷои дига ҳаста, бо қадим ҳама суҳбат мекунем, ситуатсияро мефаҳмем. Бисёри бародаромон дар Россиянд. Ман хиёл кардам ту дар Россияи ҷойдон гуфтам, значит Россияда ки ҳамҷа дарда. Хай табрик брат я бор дига ошид шава ва будон ки ӯ меҳнатере ки ту кади ҳар як лайки мондаги чанд сумит қалти 4800 4300 чанд сумиш меқалта 4300 лайк да 500 сомон додем. 5600 кунина. Ҳар тақсим дасми 5 дирам. Сар я лайк 5 дирам гирифти брат. Вақте ки сум қатӣ буд, ил лайк ҳафта набуд, сум ҷамъ мекардӣ, будамада ҳамаи чизи интерес набуда, ҳами лайк монда медромадам. Намедонам чанд сум буд ки аккаунта. Вая. Рӯз онхелиш кард, я рӯз як чимчиш гуфтам ки нависаем ки ту чӣ марда баромо дар чӣ мегӯӣ? Ӯ чиз душвор буда, қин буд вообще ҷамъ кардан мелиш. Бале, чиз ӯ модам зарар буд. Ман да як рӯз медонӣ, да як рӯз 600 сом лайк монда будам. Ман ҳайрон шудам, гуфтам бачаи и капай ман дуд мекунад хеле хати. Не ки и системаи мондагӣ 5 ҷоя мо медонем ки ҳар ҳафта 1.5 та расход мекунем. Ва чанд қай конкуренсия бисёр шуда ҳам қадар мода плюсай барои мо чанд қай метонем бидроин лайк монем бародаро намонем бачаҳакора ки да мисол шави реп ҳафта сар мешавад саҳар мебинӣ 2000 лайк мондагӣ бизем. Бидроин шиём таказатини. Ман саҳар хестам ки 10000 ай. Дига нафам набрам. Ман карочи хестам ки 2000 ай. Давда программист снесим ки брат. Аминҷа чӣ гапе ҳаст? Барои ки сари ҳар як лайк 15 секунда ку байни 10 соатда 2200 лайк мондагӣ, а 10 соатда 2400 лайк бесперервно агар монӣ, гуфтам охи физически невозможно, бечора ҳар як лайка проект кард. Гуфт ака и кадом задрота. Гуфт кадом меайрам хеле реально штаги мондагӣ. Гуфт ира ту ҳақ надорӣ ку даже гуфт дар бораш ягон гапи нито бизанӣ барои ки мардак штаги мондагӣ. Хай гуфтам эҳтиёт кӣ ки ойлик мегирӣ ту сум мегирӣ. Ягон иш нашавад ки сумата айда уптем ва ойлик ту минус кардан гирем. В общем ҳозираш ягон хел накрутка нақабидаем, лек ягон чи 100% шаффоф буда наметавона ва мумкин ки вероятност аст ки ягон кас ягон номаъқулӣ кунад. Агар ки кадомет мехоҳед ки ҳамин сфера ҳамин лайк ҳафта давом биёвад ва мо сумша бисёр кунем, илтимос агар ягон махинатсия бидонен бигӯен. Бидонем ки агар ки махинатсия бисёр шавад мо лайк ҳафтаро админит мекунем барои ки бефоида сум расход кардан ҳамин дурустай. Агар ки бидонем мо ҳамира исправит кунем чест мешавад, мо ҳаматон минадор мешавем. Ҳичи сум кор мекунем, ашқада штаги сум кор мекунем. Да, confirmation трав я лайк ҳич ягон чиз намекунад ва бо сайтам состар дорем, боз камтарак
сист омадеса ҳамаша исправит дорем ва якси гуфти ку поён мекунӣ хел вақт нечаспа 15 уже боло намеравад ура соз дорем насиб карда боша и проблема решаем меяй ва саломат боши брат табрик гапир дига